бисёре аз мусулмонон дар Осиёи Миёна барои солҳои зиёд пул ҷамъ карда мунтазири навбати худ мемонанд то маросими ҳаҷро, ки ба ҳар мусалмони тавоно дар зиндагӣ як дафъа фарз аст, анҷом диҳанд. аммо бинобар коронавируси нав адои ҳаҷ барои онҳое ки дар хориҷ аз Арабистони Саудӣ ба сар мебаранд ғайриимкон аст. ин амр бисёриҳоро дар ҳайрат гузоштааст, ки то соли дигар мунтазир биистанд ё пулҳои худро хайр кунанд. тафсилоти бештарро ман Афсона Кобиршоева бароятон ироа мекунам. Ширин Назирмадова, пизишки тоҷик, ки барои анҷоми ҳаҷ пул ҷамъ карда буд, маблағро барои харидани таҷҳизоти зарурӣ ба як бемористон дод. ман дар соли 2015 барои ҳаҷ сабти ном кардам ва имсол навбатам расид, аммо сафар бекор шуд, гуфт ӯ. пас аз он ки Арабистони Саудӣ моҳи гузашта тасмим гирифт зоирони хориҷиро барои адои ҳаҷ бинобар паҳншавии коронавирус иҷоза намедиҳад, мисли Назирмадова нақшаи миллионҳо нафар зарба хӯрд. мақомоти Арабистони Саудӣ гуфтанд танҳо 1000 нафар, танҳо онҳое ки дар ин кишвар буду бош доранд, иҷоза хоҳанд ёфт дар маросими имсолаи ҳаҷ, ки 28 июл оғоз шуда 2 август поён меёбад, иштирок кунанд. шахсоне ки иштирок мекунанд бояд зери синни 65 сола бошанд ва қабл аз ворид шудан ба шаҳрҳои муқаддаси Макка ва Мадина аз ташхиси COVID-19 гузаранд. Назирмадоваи 60 сола ба радиои Озодӣ гуфт ӯ барои соли дигар мунтазири як фурсати дигар намемонад. дар иваз пули ҷамъовардаашро барои ҳаҷ ба як бемористони маҳаллӣ дар ноҳияи Фархори вилояти Хатлон барои муқобила бо COVID-19 харҷ кард. ин бемористони маҳаллӣ ин маблағро барои хариди таҷҳизоти муҳофизати шахсӣ барои кормандон, дору ва маҳлулҳо сарф намуд. камбуди васоили муҳофизати шахсӣ дар бисёре аз бемористонҳои ин кишвари фақири Осиёи Миёна вуҷуд дорад. ба унвони табиби ботаҷриба, Назирмадова дар хати аввали мубориза бо вирус буд. ба ҷои сафар ба Каъба ва сангпартоӣ ба сӯи шайтон дар Мино, ӯ дар бемористони Фархор кор хоҳад кард то гирифторони COVID-19 ва маризони дигарро муолиҷа кунад. дар Арабистони Саудӣ 217 000 нафар ба бемории COVID-19 гирифторанд ва беш аз 2000 нафар аз ин маризӣ ҷон бохтанд. дар саросари ховари Миёна ба эътибори шумораи ҷонбохтагон, Арабистони Саудӣ пас аз Эрон, Миср ва Ироқ қарор дорад. бинобар буҳрони коронавирус, Арабистони Саудӣ ҳамчунин ҳаҷи умраро, ки дар ғайри моҳи Зулҳиҷа баргузор мешавад, маҳдуд кард. солҳои ахир солона ҳудуди 7 миллион нафар барои адои ҳаҷи умра ба Арабистони Саудӣ сафар карданд. бар асоси як низоми квота ё саҳмиябандии дақиқ, шаҳрвандони Тоҷикистон барои 5 ё 6 сол барои рафтан ба ҳаҷ ва расидани навбат мунтазир мемонанд. саҳмияи солонаи ҳаҷ барои Тоҷикистон ҳудуди 6000 ҷой ҳаст. чунин ҳолат дар кишварҳои дигари Осиёи Миёна, Қирғизистон, Қазоқистон, Узбекистон ва Туркманистон вуҷуд дорад. дар Фархор табиб Ширин Назирмадова намедонад, ки оё соли оянда имкони ҳаҷ карданро хоҳад дошт ё на. хароҷоти ин сафар, ки аз сӯи кумита оид ба корҳои дин ташкил мешавад, $3700 амрикоиро ташкил медиҳад. ин маблағ барои як табиби деҳот, ки ҳамагӣ $150 маош дорад, хеле гарон аст. сухангӯи Кумитаи дини Тоҷикистон Афшини Муқим рӯзи 6 июл дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, ба онҳое ки роҳхати ҳаҷи имсоларо доштанд, имкон дода мешавад, ки соли оянда ба ҳаҷ сафар кунанд, агар чунин хоҳише дошта бошанд. аммо кумита замонат дода наметавонад, ки қимати ҳаҷ, ки бо доллар пардохт мешавад, дар соли 2020 ҳамин миқдор мемонад ё боло меравад. маблағи ҳаҷ бо доллар дар 7 ё 8 соли охир ҳамин аст, аммо чун пули миллӣ сомонӣ дар солҳои ахир қурби худро дар баробари доллар аз даст дод, қимати сафар бо асъори миллӣ боло рафт. бо нархи пули феълӣ харҷи сафари ҳаҷ ҳудуди 38000 сомонӣ аст, дар ҳоле ки 8 сол қабл наздик ба 19000 сомонӣ, нисфи қимати имсола буд. маошҳо ҳамоно поин ва сатҳи таваррум дар Тоҷикистон боло аст ва баид ба назар мерасад, ки харҷи сафар барои тоҷикони оддӣ дар соли оянда арзонтар шавад. Тоҷикистон маҳдудиятҳоеро барои довталабони сафари ҳаҷ ҷорӣ кардааст. Талабгорони сафар ба ҳаҷ бояд аз 40 сола боло бошанд ва бояд аз сӯи мақомоти маҳаллӣ мавриди тафтиш қарор гиранд.